салом дӯстона, субҳи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. раҳмат ки моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ман имрӯз бо хохиши духтарҳо як намуд мачалка барои ванна бофиданро нишон доданиям. бо ман бошед. мачалкаро модарам мебофанд. дар аввал мо 2 дона ришта, яъне 2 дона ҳамон ғалтакро мегирем. аз мобайнаш риштаҳоро мебарорем ва якта гиреҳ карда 30 дона мебофем. на чӣ хеле ки дида истодед. барои мустаҳкам шудани дастаи мачалка, ин дастаи мачалка аст, мо 30 дона бофидем. акнун барои мустаҳкам шуданаш як қабати дигар мебофем ва ин бофидан камтаракак фарқ дорад. бо диққат бошед. ана ҳамин хел аз сӯрохи гузаронида боз аз даруни 2 ҳалқа ришта мегузаронем. чӣ хеле мебинед, мо бофида дастаи мачалкаро бофида тамом кардем. аз давоми даста ана ҳамин хел 10 тои дигар мебофем. вақте ки 10 дона ҳалқача бофида тамом кардем, дастаҳоро пайваст мекунем. дар охири ҳамон 10 бофиданамон охири ин дастаро пайваст мекунем ва боз 10 тои дигар мебофем. акнун ба мисли давра ан ҳамин хел пайваст мекунем ба охири 10 тои бофидаамон ва 4 қабат ана ҳамин хел чӣ хеле ки ман гуфтам мебофем. на 4 қабат ки бофида тамом кардем, ана ҳамин хел аз сӯрохи гузаронида якто ҳалқа 2 ва аз дохилаш мегузаронем. аз сӯрох мегузаронем якто ҳалқа 2. анакнун аз сӯрохи мегузаронем. аз сӯрохи мегузаронем 1 ҳалқа, боз аз ҳамон сӯрохи 2 ва аз дохилаш 1 ҳалқа 2 боз аз ҳамон сӯрохи ана аз дохили сета мегузаронем. бо мана ана 1 ва аз дохили сӯрохи 2 ва аз дохили ҳалқаҳо ана ҳамин хел мо 27 рахт мебофем.
акнун мо 4 рахро бофида тамом кардем. мегузарем ба бофидани дастаи дигар. ана ҳамин хел 30 мебофем ва ба тарафи дигари мачалка ана ҳамин хел пайваст мекунем. пайвастамонро мустаҳкам намуда боз як қабати дигар дастаи мачалкаро мебофем. ана ҳамин хел ана мехел дуюм қатори дастаи мачалкаро бофида тамом кардем. акнун мо риштаро бурида мегирем ва ба мачалка мустаҳкам мекунем то ин ки кушода нашавад. мачалкаи мо ҳам тайёр шуд. шумо метавонед чунин мачалкаро бофида истифода баред ё ин ки ба мағозаҳо бурда супоред.